Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве, ки ба канали ман подписатсия кардистен, шуморам хуш омадед, дӯстони азизам. Иҷода бошад, тарзи тайёр намудани як намуд салати бо лаззати кам харҷа пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Маҳсулот барои имрӯза салати мо бошад: гӯшти мурғи овпаз, капуст дар кораи, капчони сир дар кораи, боди ренг, барги салат, пиёзи сабз, укроп, майонез, сметана, кукуруза, бандуэла дар кораи. Маҳсулотҳое ки барои салат дар кора инамиҷа ҳамаша ҳам нишон додагиюм, ҳам духтарако нависдагиюм. Кадомитон ки дар кораи ҳамин маҳсулотҳо? Бисёритон дар комментария нависдагиен, ки маҳсулоте ки мемонӣ навис. Апаҷону хоҳарҷонои ман, инамиҷа нависдагиюм. Акӣ дар комментария закрепит карданда, бовар кунед, вақт надорум. Ба ҳамин хотир дар ин видео мемонам, духтаро хай сурат гирен, вақте ки дар кораи салат тайёр карданӣ бошен, инам хай хушрӯ гирену нависен, айруям нависдагитон, ё ки вай кунед, тайёр кунед да. Инам хай капуста мегирем, борик борик реза кунед, духтаро. Ин салат не ки ҳам хай хушрӯя, ки ҳама чизакош сабукай, мақсада ягон чизи вазнинхӯр надорад. Капуста борик борик реза мекунем. Баъди вай бошад боди рингам хай салонка дароз дароз рӯя реза мекунем. Хай ҳамҷа ҳамаша нишон додагиюм, тамошо кунед. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб карден. Суханҳои беҳтарин мегӯед, дуоҳои нағз метиҳед манда, дар видеоҳо лайк мемонем. Ай ҳамаи шумо миннатдорум, апаҷону хоҳарҷонои ман. Худоҷон ҳама ҳақтона нигаҳбон бошад. Ҳар як комментарие ки шумо менависем, бовар кунед, ман ҳам хай хурсанд мехонам, ки ин қадар апаҷону хоҳарҷонои меҳрубон дар канали ман подписатсия кардагияну суханҳои хуб мегӯянд. Ҳар як комментарияи шумо барои ман азизай, апаҷону хоҳарҷонои ман. Бовар кунед, вақтам камай, не ки ман кӯшиш мекунам, ки 3-4 рӯза барои шумо якта навор партом. Бисёритон мегӯянд, ки апаҷон тез тез видеои нав монед, пухтупазҳои нав монед, салатҳои нав монед. Хай ман кӯшиш мекунам, апаҷону хоҳарҷоно. Хиёл мекунам дар ҳавлӣ кори бисёрай. Ҳозир вақтам калтар шудагиа, чӣ хела якдам дар рӯзи одам мегзарад. Инам хай ҳаёти мо, умри мо гузашта рафтаистай. Хай рӯзои бекорӣ, бовар кунед, дар бесветӣ бо шав дар шишта инам хай монтаж кардистам. Хай то вақтам расидана, мақсад барои шумо навор карда партофтан мегирам. Барои апаҷону хоҳарҷоное, ки дар ғарибиянд, ватан мона, Тоҷикистон мона ёд кардагиянд, тамошо кунед. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода бошад, ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. Якта апаҷона бо шумо шинос мекунам, ки зани беҳтаринанд, пешқадаманд. Манонова Абринисо званияи мастер продаж доранд. Дар таи дастшон бошад, духтарако ай 2000 зиёд кор кардестиянд. Ойлики ҳармоҳашон бошад, духтаро 100 000 ай. Шахсоне ки кор кардан мехоҳен, ба рақамҳои рӯи экран будан нависен. Апаҷонмон шуморо регистратсия мекунад. Дар ин компания бошад, дар як сол як маротиба харид мекунем. Бисёр духтаро харид намекунем. Ин ҳами зубнои пасташ бовар кунед. Ҳами фарзандои ман хичон бронхит доранд, ҳами гулуношон яра мешуд. Ай рӯзе ки ҳами зубнои пастаи ман истифода мебарам, бовар кунед, духтаро ягон ҳами ярачҳои гулуншон нестай. ҳами қадар нағз будай. Ҳамаи маҳсулотош нағз, хемахем, зубнои паста, кушон дора барои зебогитон. Бовар кунед, хулос ҳамаи чизе ки дар ҳами компания Атоми ҳастай, ҳамаш беҳтаринанд. Духтаро дароен кор кунед, як бор шанси худтон насанҷед. Дар ин компания бошад, духтаро балҳои шумо намесӯзад. Дар як сол ҳамагӣ 200 сомонда харид мекунем, ки мо занҳо ҳазорҳо харид мекунем. Иҷода боша, ҳам харид мекунед, ҳам балҳои шумо ҷамъ меша, шумо ойликда мебироен. Кабинети худтона як бор активӣ мекунед, дар таи дасттон 2 одам мебиёрен, ягон хешта бортона меорен, ягон дугонатона регистратсия мекунед. Ба ҳамӣ шумо аллакай пеш рафтан мегиред. Рӯзе меша, ки мебинем ба ойлик мебирен, духтаро як бор шанси худтон насанҷен. Марҳамат кунед, ба рақамҳои рӯи экран будан нависен. Ба пай Абринисоҷон шуморо ҳам хай хушрӯ карда кора бепул мефаҳмона. Шуморо ба мисли дигар занҳо ба ойликҳои калон мебирора. Марҳамат кунед. иҷода бошад, чӣ хеле ки мебинед, бодиринга реза карда шудум. Гӯшти мурғам ҳам хай салонка дароз дароз рӯя реза мекунем. Баъди бошад, сирай тёрка мегузаронем. Баъд духтаро ҳоли савол метиҳанд, ки чӣ намуд сирай? Сири капчони истифода барен. Ин салата чӣ қадар бамазза мешавад, барои чӣ ки вақташ шира мебирора ку. Ба ҳамин хотир капчони сир истифода барен.
чӣ хеле ки дар комментариҳо менависен, ки ягон рецептон хато нест. Чизе ки мо мепазем, ҳамаш ба гуфти шумо мебурояд. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дар ҳама навором гап мезанам, ки чизе ки ман барои шумо пешкаш мекунам, мақсад бе ягон секретай. Секрет надорад. Апаҷону хоҳарҷоно, ӯ маҳсулоте ки шумо мегирен, истифода мебарен, бигзор ҳама вақт ҳалол, покиза, дуруст бурояд, ки мада раҳмат гӯен. Ҳами як раҳмати шумо мегуфтагӣ мада басандаяй. Ҳами шумо канали мана дастгирӣ кунед, лайку комментария ки монде. Ман иншоалло бо пухтупазои нав баҳри шумо пешкаш мекунам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, кадомитон ки видеои мана тамошо мекунен, подписатсия кунен. Иҷада программа ҳастай, Творческий студияда нишон метиҳада, кадоме ки бе подписка тамошо мекунад, кадоме ки подписат карда тамошо мекунад. Апаҷону хоҳарҷоно, чем подписатсия кардагӣ, бе подписка мақсад тамошо мекардианда. Ягон видеои ман ба фикрам, ки видеои мақсад вай шариат берун несте, ки шумо подписат накарда тамошо кунед. Ай шумо чӣ мерава? Як подписат кардан ҳамқа кори қиндае. Ай шумо ҳичи намерава дар видеои мо лайк монен, подписатсия кунен, бо мо хурсанд мешавем. Апаҷону хоҳарҷоно, ҳамин мо меҳнат мекунем барои шумо, мақсад навор мекунем. Ӯ чизе ки мо мепазем, мақсад тайёр мекунем, фарзандои мо нӯши ҷон мекунанд, не ки мо барои шумо мебурорем, ки як чизам ки боша ёд гира. Бисёри духтаракҳо хе комментариҳои нағз менависанд. Даже бисёришон менависанд, ки апа ҳама рецептотона дар дафтаромон нависта гирифтаистем, хонаи шавҳармон мерем, мақсад тайёр мекунем. Ҳамин гапҳои духтароро мефаҳмам, бовар кунед, ҳамин қадар хурсанд мешавам, ки бисёри духтаракҳои ёш дар канали ман подписатсия кардагӣ будияну навораи мана тамошо мекардианд. Барои худшон каме ҳам боша як чиз меомӯхтиям. Ба ҳамин хотир дастгирӣ кунед канали мара, бо беҳтарин мешавад. Ха худо ба шукр, байни як рӯз ду рӯзда 100 подписчик омадаистае. Ман ха худо ба шукр мекунам, ки канали ман нағз пеш рафтаистае. Апаҷону хоҳарҷоно, инеҷа чӣ хеле ки мебинен, ҳамаи ҳамин маҳсулотҳои салата хай реза кардум. Ай булош бошад, майонез, баъд ин салата вайша сметанаша камтар андозем. Сметана ба ҳамин хотир меандозем, ки чӣ қадар маззаи ҳамин салата ба мазза мекунад. Ҳамин ҳар боре ки салат тайёр мекунед, 2 қошуқ қатъиян майонез, 2 қошуқ сметана истифода баред. Ба маззаи салаттона бинен, бо дига мешавад чӣ қадар ба мазза мешавад. Маҳсулотое ки дар ин салат андохтагӣ будум, бе намак ҷӯшондагӣ, ба ҳамин хотир ай булош бошад намакам рехтагиум. Баъди намак инам хе кукуруза, камакак мурч меандозему, ба ҳама акша якҷоя мекунем. Ин косае ки ман салат ма дар дурӯш тайёр кардаистам, майда буда. Вақте ки якҷоя кардум, пури бад шуда, ба ҳамин хотир инеҷада карсончада андохтаму ба хушрӯ ҳама акша якҷоя кардум. Баъди якҷоя кардан, бо ҳамин зиёдтии кукурузара бо мегирем, дар болакӯш мерезему ва хай дар тарелкаҳо мекашем. Не ки духтаро ина бинен беҳтарин салатае. Вазбинхӯрам нестае. Як бор тайёр кунен, баъд маззаша мечашен. Баъд апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳамин салата меша ки пиёзи анзурам истифода барен. Ман бисёртар хел мекунам. Рӯзое ки мақсад пиёзи анзур ёфтум, ай ваям меандозам. Магазини ҷомона дидум, ки набудай ва бе пиёзи анзур тайёр кардум. Шумо дошта бошед агар, ҳатман андозен. Апаҷону хоҳарҷоно, бо маззаш дигартар мешавад, бо бамаззатар мешавад. Не ки ҳамин хелам ай ҳамин салат тайёр кунен, иншоаллоҳ дурусти хушрӯи ба мазза мебурояд. Бо мада раҳмат мегӯем. Чӣ хеле ки ҳар вақт раҳмат мегӯем дар комментариҳо, дар WhatsApp. Ай ҳамаи шумо миннатдорум, ҳаматонро дӯст медорам, подписчикои беҳтарини ман. Видеоро хай тамошо кунен, дастгириҳои худтон накунен, дар видео лайк монен. Хайр, дӯстони азизи ман, то навори оянда, худо нигаҳбони мову шумо.